ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Эсим Шарипов. Бо шумо ҳастам Муҳаммад Шарипов. Айни замон видеоро тамошо мекунем ки дар мо муроҷиат кардагиянд барои кӯмак. Ниёзмандеро ки тамошо мекунем ки чӣ гуна мушкилӣ дора ва чӣ кор дар сари ин омадагиай ва барои чӣ аз мо кӯмак дархост кардан. Лекин ман барои ин коро махсус правила дорум дар хидм. Дигар одамоям ки бошанд муроҷиат кунанд, дигар одамоям боша ки мушкилӣ дошта бошанд, фикр накунанд ки ҳаромхӯро, яъне ки гурӯҳи лангулӣ аз байн рафт, дигар муҳоҷиро дар дашт мемонанд, ёе ки чӣ хеле ки мега ки лангулӣ набоша, мурдаотон дар берун мемонанд. Мо Аллоҳ дорем ва дигар одамое ҳастае ки бо дигар блогерое ки ҳал мекунанд. Як дунё фақат ба лангулии диз намонда. Ва бардоро пеш аз видеоро сар кардан як хабари хеле ҳам хуб барои тамоми он касоне ки нияти ҳаҷи умра доранд. Мо барои шумо беҳтарин ва арзонтарин пешниҳод дорем. Барномаи 10 рӯза $1150, барномаи 14 рӯза $1200 ва барномаи 20 рӯза $1300. Кадом шахсҳо метавонанд ки бо ёрии ин ширкат ба хонаи худо сафар кунанд? Тамоми шахсҳое ки дар Тоҷикистон, Русия ё ин ки Узбекистон қарор доранд. Ширкати Ҳаҷ Центр ва аз ҳама муҳим шуморо то охири барнома роҳбаладони тоҷик забон ҳамроҳӣ мекунанд. маълумоти бештарро метавонед аз рақамҳои дар экран буда занг зада бифаҳмед иншааллоҳ. Чунин правилаҳои ман агар ки ман видео кунам, ма канали ма хайрия нест, лекин ма то вақте ки дар ман муроҷиат кардагиян, ма аз хайр отказ кардагӣ нестам ва мекунам ма контенти основной худи ма места, яъне ки основной контенти ма ҳамчун блогер дорум. Правилаи дигараш барои видео кардани ма танҳо картаи худи ниёзманд монда мешавад. Ин барои чие? Барои он хотире ки ин гуна мушкилиҳо нашавад. Пул бояд рафта дар худи ниёзманд бираса. Дигар правилаш, ниёзманд бояд именно ниёзманд бошад, яъне ки шӯримурӣ накунӣ, шӯлимурии хусуси бигзаронӣ бараиш то ки дар кисаи худ сумумонаш шавад тамом. Коре ки ман мекунам, ман картаи худ ниёзманда мемонам, аю ма да ягон интерес нестай. Барои ҳамин хотир ниёзманд бояд именно ниёзманд бошад. Именно ниёзманд чӣ маъно дорад? Одаме ки дар безвихдни положение ва ба кӯмак эҳтиёҷ дорад. Ва чӣ хеле ки ман присидам бародаро дар видеои пешина гуфтам ки агар имконият битен, иҷозат шумо битен, розӣ бошем багар ба ҳамин хоро, ман дар видеои хайрия реклама намемонам. Не ки аз хотире ки мо спонсор дорем, ҳамин рекламаҳоро дар видеои хайрия монему, аз ҳамин суми рекламаҳо ҳам мо худмон беғарз аз суми шумо бо кӯмак кунем. Апрос мондама ва чӣ хеле ки результата мебинем бародаро, результати апроса одамо дастгирӣ кардан ва розӣ шудан. Аз ҳамин хотир мо рекламаҳоро дар видеоҳои хайрия ҳам мемонем ва аз суми ҳамин рекламаҳо ҳам беғарз аз оне ки бо шумо кӯмак мекунен, бо мо ҳам кӯмаки худмона на танҳо ба видео, бо молиявӣ мерасонем. Аз ниёзманд мегирем, не мерасонем. ва як хабари хеле ҳам хуб дорум барои одамое ки мехоҳанд граница пересекат кунанд. Ман ба шумо тавсия метам авиакассаи роҳи сафеда. Бале бародаро, дуруст шунавиден. Авиакассае ки ба тамоми направлениҳо билет доранд ва аз ҷумла шумо метавонед ки граница пересекат кунед тавассути самолёт. А что, так можно было, что ли? Хубтару осонтарай. Тамоми роҳбаладиша худи ҳамин ширкат худшон мекунанд. Номрои WhatsApp-шон дар болои экрани шумо ва ба подсказкаи болои угли видеоро нигоҳ кунед. Каналшон аст, метавонем будороем бо дар оҷо фаҳмондагиян. Марҳамат, номрои WhatsApp-шон дар болои экран, алоқа кунед, рафтем бародаро видеоро мегзарем. Ин гуна кора мешуда? Бале бародаро мешавад. Танҳо хурдан не чихе мега ки лангули хай хурд фар надора. Зато мурдаотон бурдеста. Як камтар фикр кардан дар кора. Салом алейкум бародар. Алейкум Ман ассалом. фамилиям Бобоҷонов. Соли таваллудам 1945. Ман беморам. Мана 6 сол рафтааст ки ман беморӣ бисёр беморӣ мекашам. Ана 4 сол пеш. Бародаро, як чиза фаромӯш накунед. Вақте ки ниёзмандан одамое ки солхӯрдаанд, ҳатман кардан дар корай, ягон хеле фикри дигар кардан дар кор нест. Чӣ гап нест, барои он хотире ки мо имрӯз ҷавонем. Мо рафта кор карда метонем. Любой хелхмон аз ситуатсия бароварда метонем. Вақте ки одам солхӯрда ва боз маъюб мешава ё ин ки ягон бемор мешава, ҳамин намуд одама мегӯянд ки дар безвихдни положение. Ин одам чӣ кор дигар? Бисёри одамо савол метавонанд ки одамои наздикаш. Бародаро, биёин ҳамин гапа монен одами наздикаш. 2 сол поам кор накарда дар хона хорафтам. Мана бо 4 моҳӣ шуд ки бо поам кор намекунад. 6 моҳ шуд.
با 4-5 موارد رفته ساعتی Imo mashkara pamyati bo buda soz bde. 4-5 موارد رفته ساعتی با پاهم کار نمیکند با احوال همان در خانه من در دوره همین بیماری آخرین 2 بار جراحی کردم. یک کن جراحی جا 4 ساعت، دیگه جراحی تزدیکی پاچید جراحی کردم. تزدیکی پاچیدم انا کفیدگی بدای انا همین شرکت خلاصیم. انا ما بسیار عذاب کشیده استیم برادرای محترم. من سالم رفتگی باشدم دخترای نابالغ دارم. یک تاش الان اینجا خطی من سنفی 7 میخواند، یک تاش بررسی خطی دادر اکاکاش کار کرده مهم به یاردن میکند. یاردن چی؟ همین گشنگی به محتاج نشویم گفته. اکن تاجیکستان مملکتی آباد اینجا به اگر گشنه مانی اگر میخندن. برای همه مجبور شدیم دخترم رایی کردم اکواش به یاردن میکرد در شهر گروزنی. مهم کم یاردن کرده ایستادیم. انا همه احوال کتی آدمی مسافر من بیمار وزنین بیمار خورستیم. برادران عزیز اگر شرایطتان باشد بیایتون یک بار از احوال ما خبر گیریتون، آیله ما بینیتون، زیست زندگی ما بینیتون، جای زیست ما بینیتون، شرایطتان باشد به ما یاردن کنیتون. من 2 بار درباره Картае ки дамо фиристодагиан ман мондагим картҳо танҳо дар хидди ниёзмандо тааллуқ дорад. Дар додархони лангулине, дар ёбри лангулине, дар ваи наваданаи дигаришне, дар танҳо хидди ниёзмандо, яъне ки хайри шумо рост рафта бар ҷой дар кориш мерасад. фикри ҳақиқататон дар комментария бинависен, видеоро максимал поделиться кунен, лайк мондана фаромӯш накунед то ки дигарон бинанд. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.